Ассалому алайкум, ҳоҷӣ. Ассалому алайкум, алайкум ассалом, салом ба кулли тамошобинон. Бурбураку, хуб ҳама? Шукр Тинҷ? Худо, шукр Худо. Ҳами як чӣ пурсимад, ҳоҷӣ. Бо хай мақсад, бози ҳам овозҳо бисёр шуда, худат медонед, чӣ дар Ютуб буд. Ина ма қариб як сутка мешава қатитам дар Ютуб, Инстаграм, то Телеграм, Ватсап фақат як чӣ менависанд, як чӣ роид кардесанд, як чира пурсидесанд. Дар комментарио? Ҳама чи дар комментариядам, ҳамашда мақсад ки Рафоат мурдай меган, гузаштай мақсад. Ҳама, рости гап, мада ҳамин сурату чиёро роӣ кардестан, ӯ ранге ки фарши биворимай, ма ҳечша нафаҳмидум. Роӣ кардестан, хай, аки одамия якумш ки банда, ҳар як банда мурандаю, лекин ман, рости гап, чӣ хеле ки ҳамин мардум мада сурат роӣ кардестан, ман ранги ҳамон ман намедонам. Мадам роӣ кардестан, ман дидестам, ҳечи гуфта наметавонам дар и гап. Ма, рости гап, маро пурсидестан ки дар Москвай ҳамун ма дар куҷо будани ҳамонро ма чанд қаши татива гап ҳам назадам, намедонам. Охирон бор, рости гап, дар худи Фархор мара хабаргирӣ омада буд, ҳамунҷо дида будам, дигар надидам ҳамун духтара. Дигар ин ҳамин саволу ҷавоб ки ҳамин мурдай, ҳамин мурдай, ҳамин мурдай, ҳамин фақат роҳим. Ростай, дурӯға? Дӯсто, шиносо, рафиқо, раққосое ки даври пеш, мақсад, мо санъат да будем, кор ва фаъолият мекардем, ҳамо пурсидестиян, зангум задестиян, мақсад ки чӣ гап шуда. Ман ранги шумо ҳеҷ чира намедонам. Хай, ман айни ҳол дар Москва қарор дорам. Як кас мега ки дар Туркия буд, як кас мега ки дар Москва буд, бисёрш гуфтисан ам Москвада буд. Хай, як пурсон мекунем, агар ки мақсад ягон хай, худо худаш аввал, худо, охир худо, чизе шид. Хай, бо иншолло ки вақт нишон метавон, бародаро, вақт нишон метавон. Сарбаланду хонобод бошед.